26 октябр дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи рӯдакӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар боғи фарҳангиву фароғатии ноҳия бо зиёда аз 60 нафар ятими кул аз ноҳияи рӯдакӣ мулоқот доир намуда ба онҳо тӯҳфаҳо тақдим карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар як сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат нахуст аз ҳолу аҳволи ятимону ниёзмандон бохабар гардида бо вазъи зиндагии онҳо аз наздик шинос мешаванд. бояд гуфт ки дар сиёсати бобарори иҷтимоии сарвари давлат инсон ва зиндагии он ғамхорӣ нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа дар ҷойи махсус меистад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ба ятимону эҳтиёҷмандон таваҷҷӯҳи хоса ва ғамхорӣ зоҳир менамоянд. дар мулоқоти имрӯза ба ятимони ноҳияи рӯдакӣ дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва идомаи ғамхориҳо нисбат ба ятимон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари оростани хони пурнозу неъмат ва зиёфат ба наврасону ҷавонони ятим ки бо амри тақдир аз навозиши падару модари худ бенасиб мондаанд китоб, сару либос, кӯмаки молиявӣ ва шириниҳо тақдим гардид. изҳори сипос менамоям ба пешвои муаззами мо ки имрӯз чунин як тӯҳфаҳои беҳтаринро ба мо ҳадия намуданд. ман ваъда медиҳам ки хубу аъло таҳсил намуда оянда духтур шуда ба ватани азизу маҳбубамон хизмат мекунам. мо ҳеҷ гоҳ худро якаву танҳо ҳис намекунем, чун пайваста нисбати мо ғамхориҳо зоҳир менамояд. ин ҳолат хушҳоливу рӯҳбаландии кӯдаконро афзун намуд. хушбахтона дар доираи дастгирӣ ва ғамхориҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ятимону бепарасторон ва табақаи ниёзманди ҷомеа худро ҳеҷ гоҳ танҳо ҳис накарда бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ дар фазои орому осудаи ватан барои ояндаи дурахшон ва зиндагии обод талош меварзанд. ман Давлатшозода Биби Файз, хонандаи синфи ҳафтум аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 мебошам. имрӯз барои мо ятимон як хурсандии хубе шуд ки бо падари ғамхор пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо вохӯрӣ кардем ва ба мо тӯҳфаҳои беҳтаринро тақдим намуданд. ман дар оянда ваъда медиҳам ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда ва духтур шуда ба ватани маҳбубу азизамон хизмат мекунам. боиси шодию фараҳи мо ятимон аст ки бо президенти мамлакат мулоқот намуда тӯҳфаҳои беҳтаринро гирифтем. ятимон ҳангоми суҳбат ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипос карда ба пешвои раиятпарвари худ ҷиҳати ғамхориҳои пайваста ва падаронаашон аз самими қалб миннатдорӣ баён намуданд. мо ҷавонони даврони соҳибистиқлол шукргузор аз онем ки маҳз дар зери сиёсати оқилона дар фазои осоиштаву ягонагии сулҳу ваҳдат таҳсил мекунем. ғамхориҳои шумо барои нафароне ки аз меҳру муҳаббати волидон маҳрум монданд беканор аст. бузургон гуфтаанд ҳар ки хандонад ятими хастаро боз ёбад ҷаннати дарбастаро. ман низ дар баробари дигар хатмкунандагон ният дорам ки пас аз хатми муассиса ва донишгоҳи давлатии техникӣ ба номи академик Осимӣ дохил шуда таҳсиламро идома диҳам ва ба ватани азизу маҳбуби худ дар оянда содиқона хидмат намоям. дар ҷавоби ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо ҳаргиз худро ятим намеҳисобем. поянда бод истиқлоли давлат, шукуфон бод кишвари азизамон Тоҷикистон. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ятимону бепарасторон, маюбон ва оилаҳои эҳтиёҷманди ҷомеаро танҳо намегузорад. дар ҳаққи онҳо пайваста ғамхорӣ намуда онҳоро тарбия ва ба ҳаёти мустақилона гусел менамояд. ҷавонону наврасони тоҷик дар симои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон падари ғамхору меҳрубонро мебинанд ва худро ҳаргиз бесаробон ҳис намекунанд. ятимон бо шодию фараҳ аз дасти падари ғамхору меҳрубон инсондӯсту ятимпарвари хеш тӯҳфаҳои арзишманду хотирмон гирифтанд. ҳангоми мулоқот ва тақдими тӯҳфаҳо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки барои беҳтар намудани шароити мусоиди зиндагӣ ва таҳсили онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ, саривақтӣ ва самарабахш андешида мешавад. дар ин рӯз намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили рассомӣ, пухтупаз, дузандагӣ, бофандагӣ ки дастранҷи
که خود تربیت دهندگان و یتیمان بودند در یک گوشه باغ به نمایش گذاشته شده بود. در اینجا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان با نورسان و جوانان یتیم ناحیه رودکی صحبت صمیمی دایر نموده آنها را برای آموختن کسب و هنر، خوانش خوب و اعلی، آموزش علم‌های معاصر، زبان‌های خارجی، تکنیک و تکنولوژی اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی، خودشناسی و خودآگاهی و دوست داشتن وطن هدایت نمودند، چون که آینده دولت و ملت در دست جوانان خودآگاه و خویشتن‌شناس و دانشمند و با ذکاوت می باشد.